салом тамошобинони гиромӣ, мо имрӯз нилуфаркати парк омадем. Бо на ин парк инҷода намедонам ягон репетитсия бошад чӣ бошад, тайёрӣ дидестан, аммо нилуфаркати парк мерем ҳозир. Нилуфар, ҳаво беҳад навз, ҳоли ҳаво гарм, ҳаво навз, барои ҳамин нилуфаркати камтар гардем гуфтам. барои он ки зимистон мешавад, хунукӣ мешавад, ба дигар хонада мешинем. биё Нилуфар, айси дастша ман дате. Давай. Да. Канем? Умничка. Давай еще раз. Да, давай, давай. Чӣ будай? Беги, беги, прыгай, бегай, бегай, бегай. Да. Прыг, прыг. همین شما محفوظ شدم. من دیده چه چیزی نقص کردگی برای کودکو، برای کودکای کلان نیلوفرک حواسش رفته. همینجا دا میخواد برومدن، بازی کردن. چقدر روز کلان. ای تمام؟ یک بار دیگه کنات کنی؟ Давай, рafta kinên kanî. Natersdir. Kanî. Всё. Hamî qaqadin. Да. Аккуратно. Ман инҷода ба туди бепул будая? Ой. Горкада мехоҳен? Басак Нилуфар. Хела гаштемам. Колёсики будут, да.
رفتیم اکو شو میفروین بیا ما این نیلوفر با جوش دم گفتم شکی خیلی ما رفتم انا هوای بازی چده همونجا دا ایستاده نمی بیاد گفتم رفتیم الان که دیر شد داداش داد کدیستن نه با جوش دم شکی میگود که کنی اوچم اساس بازی چه اوچش نیست بازی کرده ایستاده 2 ساعت شد منم همینجا ده حالیم نیلوفر سر نکرده مونده نشده رفتیم نیلوفر رفتیم مغازین رویم کنفیت که گریم شکر رفتیم اخی کنفیت نمیخواهین رفتیم من کنفیت که گیرم شد رفتیم با مروژنی میگیریم شد رفتیم هست магазин да هست رفتیم جنونا Здесь куют золото. Золотые победы на чемпионатах Москвы. Де домики ежевика жираф кукла лев машина носки Пачай? Очки, умничка. Йогурт. И рис. И рис. Ёжики. И наш чай. Чай? Хайваяш чай, кани давома шагу. Угу. Собачка. Лев, я тигр. Тигр. Ракета. Все не, еще все не, мана, где-то богас. Да, кани. Кря-кря, уточка, да? Фонарик. Фонарик. Печенье, не вай хлеб. Хлеб. Ваще. Це. Угу. Вач хлебут, ваче харфи. Харфи чай? Мана харфи чай? Ну. Чашка. Цыпленка. Объявлений. Да. Сыр. Печенье не ставить, но сырое. Эскимо. Да, мороженое, но маш эскимо.
Şeklet madde. Siyah. O. You. Doya. Ya baka. Ya da. You kani. Yunis. You mana in harf you. Юла. И наш я, яблоко. И наш че? Инче? Erkut. Инче? Nem. Evdu. Мышь. Mış. Понимаешь, мягкий знак. И наш harf че? Şoker. И наш че? Nem. Şokanes. Шапка нест? Şoker. Шотка. Şapka. Шапка. Умничка. Tamam. Tamam mı? Молодец. Cumeren. Magazin merin. Magaziniz. Park. Парк мерен. Парк дина рафтадем ку. Dina. Да. Çikay. Да, дина рафтем тигр буд. Cibay. امروز магазин мерем. Конфета харем Нилуфарда. Kahvemaz. با چی میخری؟ السلام گفتی؟ Ay seviyorum. السلام. ما алакай харид кардем, истодем интизорем дадаша ва дар инҷо ман якта тафтон дидам дар мағозаи Атак. Тафтонаша бинен чӣ қадар аст, тамошобинони гиромӣ. Майдача. Мегӯй ки бозичагин бошад. Беҳад майдача. Нархаш ман тафтонама дар ҳамин нарх гирифтам. Арзонтар ҳатто. Лекин ман ин плитаҳош арзон. Ман ҳамин хел плитая ай галамарт 500 рубли гирифтам. Дар инҷо бошад арзонтар. Мана бо мултиварка. Мултиваркаш арзон неке. Мана блендер 1000 рубли буда. Putin oluyor. Як там хел мисарубка гирифтан дар Корея. Тамошобинони гиромӣ, биден дар инҷо сатил ва ана хел тағорачаҳои сирдор бо ки ҳамин хел сатилҳои сирдор дорад. Ина сираш паризагӣ буда. Ҳамин хел тағорачаҳо. тамошобинони гиромӣ, ман ана ҳамин хел косаҳо ҳамаш дар тафтон чӣ хел мумкин тайёр кардан мумкин. Ҳатто мана ана ҳамин намудошам. Мана боз майдачаҳош ҳаст. Ҳамаш барои дар тафтон тайёр кардан. Барои он ки як тамошобин пурсиданд ки аз ман ҳамин хел дорам, лекин вай кругли яъне гирд мебошад ва дар тафтон тайёр кардан мумкин ё ки не. Агар ки анам хел ғафс бошад ва ҳатто мана дар дохилаш низ нависандагӣ аст ки барои дар тафтон тайёр кардан. Мана калонош. хуб, тамошобинони гиромӣ, мо аллакай ай мағоза омадем, обед карда шудем ва дар инҷо ман боз ками дигар аз ҳамин помидоро гирифтам. Мана ан ҳамин хел помидоро бо болгарӣ гирифтам. Аллакай бо 10 рубли қимат шуданд. Барои ҳамин боз бисёртар гирифтам болгарӣ ва помидор. Помидор он қадар бисёр нагирифтам, барои ки қимат буд. Лекин беҳад нағз помидоррои хушрӯ, ягон чӣ шудагӣ не безеб, не нағз, хушрӯ, субсурх. Лекин бо вай помидорҳое ки 100 рубли буданд ва ё зард буданд. Он қадар субсурхи хушрӯ набуданд. Лекин ино субсурхи хушрӯ сахтак ҳам беҳад нағз. ҳозир ман акнун помидор, болгарӣ тоза карда шишта майда мекунам ва ман боз ай мағоза ҳанам хел гел гирифтам.
якум бор гирифтам, намедодам. Ягон кас ҳама хел гел истифода бурдагӣ ҳаст ё ки не, дар комментария нависед. Ман хела вақт шуд ки мехоҳам ки дар бораи ҳамин тозагӣ, озодагӣ, дар бораи ҳамин крем, шампун ва дигар чизҳо бисёр аз тамошобинон гуфтанд ки мепурсанд ки шумо чӣ хел шампун ва чӣ хел крем истифода мебаред. Гуфтанд мепурсанд. Ман мехоҳам ки як видеои алоҳида пурра дар бораи ҳаминҳо гап занам. Ҳеҷ вақт намешад ки ман ҳамон видеоя тайёр кунам. Насиб пага дар мультиварка ош тайёр мекунем. Боз гӯшти мурғ бисёр гирифтам, ҳасиб тайёр кардан дар кор. Хайрият ки шавҳарам имрӯз ҳамаи ҳамон гӯштҳои мурғро, гӯшти гов гирифтем, майда карда тайёр карда мондан. Тамом. Дига ман акнун ҳамин корои майда мондагӣ ҳозир ҳама ҷои ҷамъ кардан дар кор, иноя шишта тоза кардан, майда кардан дар кор. Агар ки вақт шавад, ман шакароб мекунам. Шакаробе ки банкада маҳкам мекунанд, барое ки бисёр аз тамошобинон гуфтанд ки ҳамин хел шакароб кунед. Хела вақт шуд ки гуфтанд ки ҳамин шакароб кардан, чӣ хел дар банка маҳкам кардана нишон тиҳен. Мана вақте ки помидорҳое ки сероб буданд, арзон буданд, дар ҳамон вақт ман накардаму акнун мана ин олумонандош он қадар сероб нестанд. Барои ҳамин хай ҳозир кани вақт шавад мекунам, чӣ хел мешавад.